Ана, азизам, ахир ба орзуҳомо расидем. Ман ҳамин ҳавас доштум, ҳамин орзу доштум, ки ҳамин кулбак монда бием, бидроему. Дар маҳкам намеша, чӣ баро? Бигзар, бигзар, биши, бигзар, бигзар, биши, биши, биши. Хуш омадем як бори дигар. Биши, биши, ба ҳазур. Дага ай хирсандӣ ман намедонам чӣ бигӯм. Шоир гуфтай ку: «Агар ҷое шавад пайдо, туро танҳо намеёбам, агар ҷо ҳам шавад пайдо, туро ҳам ёбам танҳо, зи шодӣ дасту по гум мекунам, худро намеёбам». Бовар кунам, хеле шидем хумо гум мекардам, ки қамтазан. Офарин. Ҳами як гапа бигум, таҷон, ҳами рӯзи фаромӯшнашавандаи ҳаёти ман медонӣ кадоми рӯза? Дидӣ, намедонӣ. Рӯзи фаромӯшнашавандаи ҳаёти ман ҳамон рӯзе, ки қати худат шинос шидам, ҷон. Ай, ҳамин ёдам намебирояда. Рӯзи беҳтарин рӯз, рӯзе ки фаромӯш намешавад дар ҳаёт, рӯзи фаромӯшнашаванда ҳамон рӯзе, ки қати худат шинос шидам. Ҳамон рӯзе, ки қати ту шинос шидам, ҳаётум дига шида, ҳаётум. Ана ки пурсидан айб нест: рӯзи фаромӯшнашавандаи ҳаёти ту кадоми рӯза? Ай, бугум? Оҳо. Рӯз набуд. Чӣ буд? Шав буд.